хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 8 сентябр дар Паём ТВ. Ягон бахши давлатии Тоҷикистон маблағеро ки дар буҷети давлатӣ пешбинӣ шудааст, пурра дарёфт накардааст. Тибқи маълумоти фаврии Вазорати молияи ҷумҳурӣ, дар аввали моҳи июл бахши давлатӣ ба ҳисоби миёна ба андозаи 84% пешбинишуда маблағгузорӣ шудааст. Фоизи баланди иҷрои маблағгузорӣ ба комплекси сӯзишворию энергетикӣ 99,4%, нақлиёт ва алоқа 98,4%, саноат ва сохтмон 84,2% рост меояд. Маданият ва спорт аз ҳама кам 80,8% буҷет гирифта шудааст. Барои тараққиёти хоҷигии сӯзишвории энергетикӣ беш аз 2,4 миллиард сомонӣ ҷудо карда шуд. Ин маблағ 15% кулли хароҷоти буҷети давлатиро дар аввали моҳи июли соли ҷорӣ ташкил медиҳад. Гуфта мешавад ки хароҷоти буҷети давлатӣ дар моҳҳои январ-июн беш аз 14,1 миллиард сомониро ташкил додааст. Фоизи иҷрои буҷети давлатӣ 87,7% плани пешбинишударо ташкил дод. Бонки Осиёи рушд як гранти техникӣ барои кӯмак ба ҳукумати Тоҷикистон дар беҳбуди дастрасӣ ва сифати таҳсилоти миёнаи умумӣ дар риштаҳои илм, технология, муҳандисӣ ва риёзӣ STEM $1 миллион амрикоиро тасвиб кардааст. Гранти кӯмаки техникӣ ба таҳияи асоснокунии техникии иқтисодӣ, лоиҳаи минбаъдаи сармоягузорӣ барои таҳкими таҳсилоти миёнаи STEM дар Тоҷикистон ки дар синфҳои 5-11 нигаронида шудааст, мусоидат хоҳад кард. Лоиҳаи минбаъдаи сармоягузорӣ ба барномаи индикативии лоиҳаҳои Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон барои солҳои 2023 шомил шудааст. Дар омӯзиши илм, технология, муҳандисӣ ва математика STEM ба ҳамкорӣ, муошират, иктишоф, ҳалли мушкилот, тафаккури интиқодӣ ва заковат таъкид мекунад. Гранти кӯмаки техникӣ таҳлили муфассали таҳсилоти миёнаи STEM дар кишварро омода мекунад. Мактабҳои миёнаро барои таъмир ва тармим ҳамчун як қисми лоиҳаи минбаъдаи сармоягузорӣ интихоб мекунад. Нақшаҳои харид ва ҳуҷҷатҳои тендериро барои мактабҳои интихобшуда омода ва дастгирӣ мекунад. нархи арз. Бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ барои имрӯз 8 сентябр муқаррар намуд. Ба иттилои Бонки миллии Тоҷикистон, дар кишвар поинравии қурби асъори хориҷӣ аз оғози ҳафта сар шуда, арзиши пули миллӣ дар ҷумҳурӣ нисбат ба дигар асъор боло рафта истодааст. Бино ба иттилои Бонки миллии Тоҷикистон, қурби расмии 100 рубли Русия дар Тоҷикистон ба 16 сомониву 40 дирам баробар шудааст. Ин дар ҳолест ки рӯзи қаблӣ барои 100 рубл 16 сомониву 45 дирам ва дар оғози ҳафта 16 сомониву 55 дирам медоданд. Бонки миллии Тоҷикистон ҳамчунин қурби 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро 1024 сомониву 25 дирам ва евроро 1016 сомониву 57 дирам муқаррар кардааст ки нисбати нишондоди охири ҳафтаи гузашта поинтар мебошад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London $80.88 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Oil New York $81.89 муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон имрӯз як каме арзон шуд. субҳи имрӯз нархи як унсияи тилло $1716.09 таъин шуд.